ассалому алайкум бинандагони азизу арҷуманди телевизиони симои шаҳри Панҷакент. Нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дастури президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба пешгирӣ ва бартараф намудани оқибатҳои офатҳои табиӣ. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сарвазири мамлакат, роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор, раиси вилояти мухтори Кӯҳисони Бадахшон, раисони вилоятҳои Суғуду Қатлон ва шаҳру ноҳияҳо дастур доданд ки доир ба пешгирӣ ва бартараф намудани оқибатҳои офатҳои табиӣ ба мисли боронҳои шадиди селу ҷола, обхезӣ ва сангрезиш дар роҳҳои кӯҳӣ чораҳои зарурӣ амалӣ намуда мардумро аз ин хатарҳо огоҳ намоянд. таъкид гардид ки имрӯз ва чанд рӯзи наздики дигар дар минтақаҳои гуногун бахусус ноҳияҳои кӯҳӣ ва наздиккӯҳӣ ҳавои номусоид ва офатҳои табиӣ пешбинӣ мегардад. дар боғи ба номи Камоли Хоҷандӣ шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, муовини якуми раиси вилояти Суғд Суҳайли Қурбонзода, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, корхонаву ташкилотҳо, собиқадорони меҳнат маросими гулчанд баргузорӣ дар пояи муҷассима ва лавҳаи ёдгорӣ ба хотири гиромидошти иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ баргузор гардид. санаи 9 майи соли равон муовини якуми раиси вилояти Суғд Суҳайли Қурбонзода ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар пояи муҷассама ва лавҳаи ёдгорӣ ба хотири иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ дар боғи Камоли Хоҷандии шаҳри Панҷакент гулчанбар гузошта, собиқадорони ақибгоҳи ҷанг ва меҳнатро аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент бо рӯзи ғалаба муборакбод намуданд. соли равон аз таърихи муборизаҳои фидокоронаи дар майдонҳои ҷанги бузурги ватанӣ нишондодаи фарзандони кишвари азизамон 79 сол сипарӣ гардид. дар ин ҷанги хонумонсӯз аз кишварамон беш аз 300 000 нафар мардони далеру шуҷоъ сафарбар гардиданд ки ин шумора 20% аҳолии Тоҷикистонро ташкил медод. аз ин рӯ қадршиносӣ ва ба ёд овардани корномаи беназири падарони қаҳрамон, инчунин насли калонсол, занон ва наврасоне ки дар ақибгоҳ шабонарӯз заҳмат кашида дар таъмини афсарону сарбозон бо маводи ғизоӣ, сару либос ва дигар лавозимоти зарурӣ саҳми арзишманди худро гузоштанд, вазифаи ҳар як шаҳрванди ватандӯст маҳсуб меёбад. ҳамчунин собиқадорони ҷангу меҳнат, фаъолон, намояндагони муассисаву ташкилотҳо, омӯзгорону хонандагон, ҷавонон гулчанбарҳо гузошта хотираи шаҳидони қурбониёни ҷанги бузурги ватаниро пос доштанд. гузошти Сабрина Акрам ва Хайём Ҷӯраев ва Шаҳбоз Қурбонов. дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи комиссияи ҳудудии шаҳр оид ба ҳолатҳои фавқулодда бо иштироки роҳбарият ва аъзоёни комиссия доир гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. дар толори хурди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи комиссияи ҳудудӣ оид ба ҳолатҳои фавқулодда таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент ва муовини якуми раиси вилояти Суғд бо иштироки муовинони раиси шаҳр, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва аъзоёни комиссия баргузор шуд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ қайд намуд ки пешгирӣ аз ҳолатҳои фавқулоддаи табиӣ ва техногенӣ, коҳиш додани зиёни онҳо ба ҳаёти одамон ва хоҷагии халқ дар ҳудуди кишвари мо ки қисми бештарашро кӯҳсор ташкил медиҳад, аз масъалаҳоест ки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи ниҳодҳои давлатӣ ва дигар сохторҳои марбутаро ба он ҷалб менамоянд. зимни шунидани гузориши сардори шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании вилояти Суғд дар шаҳри Панҷакент Умед Миров гуфта шуд ки тибқи барқияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон
санаҳои 9-12 майи соли равон бар асари боришоти шадид эҳтимоли сарзадани офатҳои табиӣ аз ҷумла селу ярч, баланд шудани сатҳи оби дарёҳо дар минтақаҳои хавфноки ҳудуди мамлакат аз ҷумла шаҳру деҳоти Панҷакент пешбинӣ шудааст. Дар ҷаласа аз тадбирҳое ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ҷиҳати коҳиш додани хатари офатҳои табиӣ аз ҷумла тоза кардани соҳаҳои селрави ҳудуди шаҳр, мавзеъҳои осебпазири соҳили дарёи Зарафшон ва дигар рудҳо, тавсеяи корҳои тарғиботӣ дар ин самт сухан рафта, таъҷилан идома додани ин корҳо таъкид карда шуд. ба аъзоёни комиссияи ҳудудӣ, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, раисони ҷамоатҳои деҳот ҷиҳати ташкили шабонарӯзии навбатдорӣ хоса дар минтақаҳои хавфнок ба корҳои соҳилмустаҳкамкунии минтақаҳои осебпазири дарёи Зарафшон ва тоза кардани соҳаҳои селрав ҷалб намудани техникаю таҷҳизоти зарурӣ, омода намудани захираи маводҳои лозима, тавсеяи корҳои тарғиботӣ дар байни аҳолӣ ва андешидани дигар чораҳои зарурӣ ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои фавқулода, коҳиш додани зиёни онҳо супориш дода шуд. Таъкид шуд, ки рафти ин корҳо зери назорати доимии комиссияи ҳудудии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр оид ба ҳолатҳои фавқулода қарор дода мешавад. соли равон аз таърихи муборизаҳои фидокоронае дар майдонҳои ҷанги бузурги ватанӣ нишондодаи фарзандони кишвари азизамон 79 сол сипарӣ шуд. ба ин муносибат раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода афсарону сарбозони қисми низомии 05-170 шаҳри Панҷакентро табрик намуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. дар қисми ҳарбии 05-170 шаҳри Панҷакент ба муносибати рӯзи ғалаба ҷамъомади тантанавӣ ва маросими савгандёткунии наваскарон баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ афсарону сарбозон ва ҳозиринро ба муносибати 79-умин солгарди ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ табрик намуд. қайд карда шуд, ки дар замони истиқлол бо иқдом ва пуштибониҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, иштирокчиону маъюбони ҷанги бузурги ватанӣ, саҳмдорони ақибгоҳ ва аҳли оилаи онҳо мавриди дастгириҳои иҷтимоӣ ва имтиёзҳои гуногун қарор мегиранд. ҷоннисорию қаҳрамонии падарону бобоёни мо дар набардҳои ҷанги бузурги ватанӣ барои насли ҷавон дар роҳи хидмати содиқона ба ватан, ҳифзи марзу буми муқаддаси он ва дастовардҳои замони истиқлол бояд намунаи ибрат бошад. ин дар вазъи муташанниҷи сиёсии минтақа ва сайёра, бархурди тамаддунҳо ва афзоиши хатари ифротгароӣ хеле муҳим мебошад. боиси хушнудист, ки дар маъракаи давати баҳории ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ, ки ҳоло идома дорад, даҳҳо нафар ҷавонони ба ору номуси Панҷакенти бостонӣ бо амри дил хидмат ба халқу ватанро ихтиёр намуда, садоқати худро ба меҳани маҳбуби худ нишон медиҳанд. ҳамчунин волидони наваскарон низ бо шукргузорӣ аз давлати ободу озод суханронӣ намуда, ба наваскарон барои бо сари баланд адо намудани қарзи фарзандӣ барор таманно намуданд. бо талоши пешво озода кишвар сохтем. боз давлат, боз парчам, боз минбар ёфтем. тоҷи худ гум карда будему нигину нангуном. он ҳама гум кардаҳоро бори дигар ёфтем. қиссаи сулҳу амонӣ баҳри мо афсона буд. шукри ин сулҳу амонӣ боз бовар ёфтем. осмон бошад барои сарфарозиҳои мо. сарфарозонем зон рӯзе ки сарвар ёфтем. ба ватани худ содиқона хизмат кунед. аз забони худ гуфтаниам. ҷавонмардо ҷавонмардӣ биомӯз. ҷавонмардо ҷавонмардӣ биомӯз. зи мардони ҷаҳон мардӣ биомӯз. ҷавонмардӣ хизмат бар ватан кун. садоқатро шиёри хештан кун. муҳаббат кун ба хоку оби кишвар. ҳама фармони шоҳ бо ҷону тан кун.
بگذار جهان پر از دلیران باشد، هر خانه تاجیکان پر از نان باشد. 100 سال دیگر بر سر ما ای یاران این شاه امام علی رحمان باشد. یک جهان تشکر برای وطن. дар вазъияти тантанавӣ маросими савгандёткунии навазкарон ва гузашти низомӣ баргузор шуд. رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدخالق با شرایط خدمت در قسم حربی 05170 شناس گردیده بر سربازان و افسران دستورخوان ادانه آراسته شد. برنامه را ادامه می‌دهیم. تحت رهبری رئیس شهر پنجکند عبدخالق خالقزاده و پروکوروری شهر مشورت وسیع کاری دایر به مسائل استفاده درستی زمین و پیشگیری قانونشکنی‌ها در این سمت برگزار گردید. متوجه باشید به گزارش همکاران ما. در تالار کلان مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند تحت رهبری رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدخالق و پروکورور شهر مشاور عدلیه درجه یکم اسکندر رحمتزاده با اشتراک کارمندان مسئول مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر، نمایندگان مقامات حفظ حقوق، راهبران کارخانه و تشکیلات ها، رئیسان جماعت های دهات، محله های شهر، خواجگی های دهقانی، ساختارهای کمیته اداره زمین جلسه وسیع کاری برگزار گردیده در آن استفاده مقصدناک و با ثمر هر قطعه زمین، رعایت قطعی قانونگذاری عاید به زمین، مورد تحلیل و وظیفه گذاری ها قرار گرفت. پروکوروری شهر ضمن ارائه نتیجه سنجش‌های پروکوروری عاید به رعایت قانونگذاری زمین با دلیل‌ها و مثال‌های مشخص حالت‌های رعایت نشدن آن را نشان داده، عاقبت‌های حقوقی این عمل‌ها را برای حاضرین یادرس نمود و مسئولیت راهبران و متخصصان کمیته اداره زمین، زیرساختارهای آن، جماعت‌های دهات، دیگر نهادها را در تهیه پرونده‌های جدا نمودن زمین برای بنیاد انشاءات گوناگون، قطعه‌های نزد حولگی و غیره تاکید کرد. گفته شد که سنجش‌های پروکوروری نشان داد که وضع قانونگذاری زمین در سال 2023 و 4 ماه سال 2024 در شهر پنجکند تشویش‌آور بوده. قانونگذاری زمین تمایل زیادشوی را کسب نموده است. این از آن شهادت می دهد که مسئولان دخلدار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر، کمیته اداره زمین و مقامات حفظ حقوق
баҳри пешгирӣ ва бартараф кардани қонунвайронкуниҳои замин вазифаҳои хизматии худро ба таври дахлдор ба роҳ намондаанд. Новобаста аз чораҳои андешидашуда ва ба ҷавобгарӣ кашидани шахсони мансабдор, шаҳрвандон, роҳбарони хоҷагиҳои кишоварзӣ, вазъ дар ин самт дар сатҳи лозима тағйир наёфта, ҳанӯз дар фаъолияти шахсони масъул, сохторҳои марбутаи Кумитаи идораи замин, қонунвайронкуниҳои ҷиддӣ аз қабили қабули қарорҳои ғайриқонунӣ, оиди додани замин, хариду фурӯши замин, ғайриқонунӣ тақсимоти замин, худсарона ишғол кардани қитъаи замин ҷой дошта, кори мақомот ва шахсони масъул дар самти пешгирӣ ва ба ҳолати аввала баргардонидани он ба талабот ҷавобгӯ намебошад. пешниҳод шуд ки муроҷиатҳо оид ба ҷудо намудани қитъаи замин бо мақсадҳои истеҳсолию иҷтимоӣ минбаъд ба таври ошкоро ва дар асосҳои қонунӣ бо иштироки роҳбарону мутахассисони сохтору ниҳодҳои марбута баррасӣ карда шаванд. дар идомаи ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи ниҳодҳои назорат ба истифодаи замин, раисони ҷамъиятҳои деҳот, раёсати кишоварзӣ, хоҷагиҳои деҳқониро ба истифодаи босамари замин, риояи ҳатмии қонунгузорӣ дар таҳияи асноди вобаста ба истифодаи замин, дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонидани кишти баҳорӣ аз ҷумла картошка, тибқи қоидаҳои агротехникӣ, ба роҳ мондани парвариши кирми пилла, коҳиш додани ҳаҷми қарзҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ аз андоз, ҳаққи истифодаи об ва дигар масъалаҳои истифодаи замин ҷалб намуд. гуфта шуд ки гурӯҳҳои кории мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳолати истифодаи замин, рафти кишти баҳорӣ аз ҷумла картошкаро дар хоҷагиҳои деҳқонии ҳамаи ҷамъиятҳои деҳот санҷида аз рӯи он натиҷагирӣ мекунанд. гузориши Сабрина Акрам ва Шоҳусайн Солеҳов ва Шаҳбоз Қурбонов. ҳамкории ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии федералии Олмон боз ҳам қавӣ гардида лоиҳаҳои гуногун амалӣ мешаванд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар доираи густариши ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии федеративии Олмон ва татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаи маориф дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49-уми деҳаи дашти Қозӣ маросиме ба истифода супордани иншооти нави санитарӣ баргузор гардид. дар ин маросим муовини доимии сафири ҷумҳурии федеративии Олмон дар Тоҷикистон ҷаноби Мартин Ленгер, мутахассис шӯъбаи иқтисодии сафорати Олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон Шаҳноза Қаҳорова ширкат варзиданд. роҳбарияти шӯъбаи маориф, устодону хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49-уми деҳаи дашти Қозӣ, ҳайати намояндагони сафорати ҷумҳурии федеративии Олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як эҳтироми хоса ва самимият истиқбол гирифтанд ва изҳор доштанд ки воқеан ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии федеративии Олмон воқеан ва изҳор доштанд ки самараҳои ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии федеративии Олмон сол то сол беҳтару хубтар мегардад. дар як маросими тантанавӣ иншоот мавриди истифода қарор гирифт ки он барои устодон ва хонандагон ҳаматарафа писанд омад. зимни суханронӣ ба ин муносибат инҷо як ҷамома низ баргузор гардид. мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Мақсадулло Қосимов, муовини доимии сафорати ҷумҳурии федеративии Олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Мартин Ленгер ва ҳайати ҳамроҳонашро аз номи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба шаҳри бостонии Панҷакент ва деҳаи дашти Қозӣ хайрамақтам гуфт ва барои ҳамкорӣ ва мавриди истифода қарор додани боз як иншооти муҳим арзӣ сипос кард. дар навбати хеш муовини доимии сафири ҷумҳурии федеративии Олмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Мартин Ленгер изҳор дошт ки мо хеле сипосгузор ҳастем аз ҳамкорӣ,
استقبال صمیمانه و سری وقت مورد استفاده قرار دادن این انشاءات و تصمیم گرفتیم که در آینده برای پیشرفت ساحه معارف شهر پنجکین دیگر لایحه‌ها را نیز مورد عمل قرار دهیم. ساکنان دهه دشت قوزی با رهبریت سفارت جمهوری فدراتیوی آلمان در جمهوری تاجیکستان عرض سپاس کردند و اظهار داشتند که آنها امید میکنند چنین لایحه برای ازنب‌سازی ورزشگاه مؤسسه تعلیمی ادامه داده خواهد شد. معاون دائمی سفیر جمهوری فدراتیوی آلمان در جمهوری تاجیکستان جناب مارتین لینگر با همراهی رهبریت شعبه معارف و دیگر مسئولین با ورزشگاه مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 49 دهه دشت قوزی شناس کردید و اظهار داشت که در آینده طبق لایحه برای ازنب‌سازی و تجهیزانیدن این ورزشگاه از طرف سفارت تدبیرهای مشخص عملی کرده می شود. همزمان او یادآور شد که ما تصمیم گرفتیم در آینده در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی شهر و دیهات پنجکین برای آموزش زبان آلمانی سنخانه‌های علاهیده بنیاد سازیم که این در تحکیم همکاری و دوستی خلق‌های تاجیکستان و آلمان افق‌های نوی را باز خواهد کرد. بینندگان گرامی، حالا باشد به یک اعلان توجه نمایید. همدیران گرامی، سنه‌های دهم 13 می سال روان در جمهوری هوای تغییر یابنده در بعضی منطقه‌های شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت از جمله استرافشان، اسفاره، پنجکент، عینی، مسجد کوهی، شهرستان، دیوشتیچ و اشت با سبب به عمل آمدن بارشات باران‌های با شدت سر زدن ظهورات سیل پیشگویی می‌شود. سنه‌های دهم 12 می در دریاهای از شبه‌های جنوبی قطارکوه‌های حصار جاری شونده بلندشوی سطح آب پیشگویی می‌شود. سنه‌های 11 12 می در بیشتر ناحیه‌های ولایت بارشات با شدت با رعد و برق و ژوله در نظر بوده. سنه‌های 10 11 می در ناحیه اشت، شهرهای گلستان و بوستان شدتیابی وزش شمال از سمت جنوب و غرب با سرعت از 18-23 متر تا 20-25 متر در یک ثانیه از احتمال دور نیست. با ساکنان کشور تاکید کرده می شود که در چنین وضع نامساعد آب و هوا چاره‌های احتیاطی را پیشه نمایند. همزمان با مقصد پیشگیری نمودن حالتهای فوق‌العاده در کارخانه‌ها، تشکیلات و مؤسسه‌ها، جماعت‌ها و محله‌ها نوبتداری شبانه روزی تشکیل نموده منطقه‌های آسیب‌پذیر را تحت نظارت قطعی قرار داده شود. قید می‌گردد که ساکنان جهتی در این روزها توسط موضع‌های آسیب‌پذیر خودداری از شکار، هیزمچینی و دیگر عمل‌های صحرایی به ضرورت سفر نکنند. تماشاگران عزیز، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی را خواهیم. خیر، شاد و پیروز